кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инем қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ 4 сотиқ замин, 4 дар хона, подвал ҳам дорад. об светаш доимӣ, нархиш 450 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, вайбер ҳастанд. бародарон, як канале ки ба шумо тавсия метиҳам. ин канал ном дорад бародарони ман дар ютуб. беҳтарин канал ай. будурен дар каналаш подписатсия кунед ва поделитсияш кунед. беҳтарин видеоҳо дорад. ссилкааш дар описания ва дар поёни видео дар комментария закрепит мекунам. будурен дастгириш кунед. беҳтарин видеоҳо дорад. каналҳои шуморо бепул реклама мекунам. иншоаллоҳ будурен дастгириш кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 4,7 сотиқ, 5 дар хона, 2 веран, ошхона отдельно, кухниш отдельно, баняш ҳастай, ҳавлиш стяжка кардагиян. об светаш доимӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ваҳдат, кӯчаи истиқлол, 6 сотиқ замин, сохтмонаш миёна, об светаш доимӣ, документ дорад. документош 100%. нархиш 100 000 сомон. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед.